дуруд ҳамватанон, ду сухан хостам гуфтам дар барои статуси TPC. TPC чӣ ҳаст дар Америка? Статуси TPC ин маъно дорад ки Temporary Status Protected, яъне ки одамҳое ки вақтинча муҳлатӣ дар Америка статуси пинҳонӣ мегиранд. яъне ки ин одамое ки дар Америка мебиёянд, онҳо ба ягон кас муроҷиат ба махсус форма пур мекунанд, ба қатъи адвокат ё ки худашон ҳамин форма пур мекунанду ва иммигратсиони сервис равон мекунанд. ин статус чӣ ба рӯи одам метиҳад? яъне ин статус ҳамихел статус ки шумо дар Америка зиндагонӣ мекунед вақтинча, яъне ки шумо метавонед дар Америка зиндагонӣ кардан ва ин ба шумо иҷозат барои кор дода мешавад, ба шумо Social Security дода мешавад, шумо ба ҳазур дар Америка мегардед, аммо шумо дар оқибати ҳамин статус, дар охири статус шумо грин карта намегиред, яъне шумо бе грин карта мебошед. ки шумо ба ин статус метавонед дар Америка чӣ қадар барои шумо мефора зиндагонӣ мекунед, кор мекунед, лекин грин карта соҳиби грин карта намешавед. шумо наметавонед дар Америка ба Америка ягон каса аз оилаи худ даъват кардан ва шумо ба ҳазур кор кардан мегардед, чандин сол шумо ба мефора. ки хоҳед ба давлат гаштан, шумо мехезеду меравед ба давлати худ. яъне ин статуси муҳлатӣ вақтинча ки шумо дар ҳаминҷа метавонед гаштан ва ба ҳазур зиндагонӣ кардан. ки ба дилтон мезана, мехезед меравед ба давлати худ ва обратно ҳаминҷа омадан уже наметавонед. яъне ин вақтинча ба шумо давлат иҷозат метиҳад ки шумо дар Америка зиндагонӣ кунед, лекин грин карта намегиред. агар шумо ба виза омадагӣ бошед, ба виза ё ки формаи I-94 кати ё виза кати омадагӣ бошед, шумо метавонед статуси худро иваз кардан. агар шумо мисол шаҳрванди Америка ба шаҳвар мебароед ё ки зан мегиред шаҳрванди Америка, шумо метавонед статуси худро adjustment of status карда иваз карда метавонед, лекин баъд грин карта гирифтан метавонед. лекин дар дигар ҳолат шумо визаи худро дигар карда наметавонед. яъне шумо вақти TPC мегиреду дар Америка зиндагонӣ мекунед. ки TPC тамом мешавад, агар нахоҳед Америка зиндагонӣ кардан, мехезед меравед. агар хоҳед ки грин карта гирифта, шумо бояд зан гиред. дигар раҳ надорад барои ин виза дигар кардан. агар нахоҳед пинҳонӣ сиёсӣ кардан, ҳамин раҳашам ҳаст, лекин ин раҳ шумо ба грин карта наметиҳад.